ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. пеш аз оғози навор дӯстон, мехоҳем миннатдории худро ба ҳар яке шумо расонем. барои дастгириҳоятон, барои лайку комментариҳои гузоштаатон. дастгирии шумо дӯстон пешравии мост ва мо ба шумо ваъда медиҳем ки дар пеш шуморо боз ҳам наворҳои ҷолиб интизор аст. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шавен. ҳозир боша бо иҷозати шумо наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. сармураббии Чарлз Оливера Хорхе Патино гуфт ки онҳо ҳамаи корро мекунанд то ин ки камарбанди Чарлз Оливераро баргардонанд. онҳо камарбандро гирифтанд, аммо мо онро бармегардонем. ин қарзи мост. ҳар як нафар аз дастаи мо барои ин камарбанд ҷавобгар аст. барои ҳамин мо бояд тамринҳои вазнин кунем то ин ки камарбандро баргардонем. дастаи рақибро табрик мекунем. онҳо дар ин муҳориба ғолиб шуданд. мо бояд фаҳмем ки ин танҳо варзиш аст, аммо ягон вақт ин мағлубиятро ба осонӣ қабул нахоҳем кард. мо боз ҳам ба қувваттар бармегардем ва камарбанди худро бармегардонем, гуфтааст Патино. ва дӯстон, UFC навор баъди турнирро нишон дод ки дар он дида мешавад ки чӣ гуна барои Оливера ин мағлубият вазнин буд. акнун кай ӯ бармегарда ҳозирашда маълум нест, аммо чӣ хеле ки мебинем дастаи Оливера боварӣ доранд ки Чарлз боз барои камарбанд муҳориба мегузаронад ва ба ин чиз ҳатто Майкл Чендлер боварӣ дорад. ман фикр мекунам ки Чарлз боз барои унвон муҳориба мегузаронад. савол танҳо дар он аст ки кай ин кор мешавад ва чӣ қадар вақт барои ин кор дар кор мешавад. оё ман боз бо Оливера меҷангам ё не? бале, вақте ки ман дар муҳорибаи унвони Ислам Махачевро шикаст медиҳам, ана ҳамон вақт мо бо ӯ вомехӯрем. акнун вақте ки Чарлз камарбанди худро аз даст дод, имконияти реванши мо боз ҳам зиёдтар шуд. кӣ медонад ки чӣ гап мешавад? барои ҳамин мебинем вазни сабуки UFC аҷоиб аст ва ба назари ман мо бо Оливера дар оянда ҳатман вомехӯрем, гуфтааст Чендлер. дӯстон, ба худ боварӣ доштан хеле хуб аст, аммо чӣ гуне ки мегӯянд ба пушти рақиб назар кардан кори хуб нест. Чендлерро дар пеш рақиби хеле хатарнок дар симои Дастин Порье интизор аст. ӯ боша аллакай мегӯяд ки Ислам Махачевро шикаст дода бо Оливера меҷангад. ман фикр мекунам ки ин кори хуб нест, чунки Дастин Порье рақиби оддӣ нест ва айни замон Чендлер бояд танҳо дар фикри ӯ бошад. ана оиди Ислам Махачев боша. пас худи ӯ шаби гузашта эълон кард ки ба наздикӣ хабарҳои хуб мешавад ва ман дӯстон фикр мекунам ки ҳамаи кор баъди турнири UFC 281 маълум хоҳад шуд. рақиби ояндаи Ислам, ояндаи вазни сабук ва дигар корҳои калон. ҳозир боша дӯстон, биёин якҷоя муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 281-ро тамошо мекунем ва ҳамчунин дӯстон, имрӯз дар канали мо пресс-конференсияи онҳо мебарояд. барои ҳамин дӯстон ҳатман ин наворро интизор шавен.